Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, хабарҳои аниқу дақиқро танҳо шумо аз канали Ҳамнаво метавонед, ки тамошо кунед. Фикр мекунем, ки дар ҳар як хонаи шумо мотосикл, квадратсикл ва дигар намуди механикӣ мавҷуд аст ва хештаборои шумо, додарои шумо, акои шумо, падарои шумо шояд ҳамин хел чизҳоро истифода баранд ва қонуну қоидаи ҳаминро намедонем. Ҳатман тамошо кунед. Пеш аз тамошо кардан ҳатман лайк ва меҳмони канал бошед, подписаться кунед, то ин ки дигарон ҳам хабардор шавад. Дар имотон, ватсаптон поделиться кунед. Мерем, тамошо мекунем, ки чӣ хел ариза кунанд дар кор, чӣ ҳуҷҷатҳо дар кор, ҳамаша фаҳмондагиам тамошо мекунем. Ба мақсади иҷроиши супориши Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 31 июли 2023 таҳти рақами 510 ҳама рӯза аз тарафи кормандони шӯъбаи ба қайдгирии имкониятӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон воситаҳои нақлиёти механикӣ ба монанди мотосиклҳо, мотороллерҳо, квадратсиклҳо ба қайд гирифта мешавад. Асоси ба қайдгирии воситаҳои нақлиёти механикӣ ба монанди мотосиклҳо, мотороллерҳо инҳо мебошад: аризаи шаҳрвандон, пардохти давлатӣ, нусхаи шиносномаи миллӣ, нусхаи изи даст лозим мебошад. Инчунин шаҳрвандоне, ки дар шаҳру ноҳияҳо, вилоятҳо зиндагӣ мекунанд, дар ҷои истиқоматшон, дар маҳаллашон гурӯҳҳо, воҳидҳои шӯъбаи ба қайдгирии имкониятӣ кору фаъолият мекунанд, ба онҳо муроҷиат кунанд барои гирифтани рақами қайд давлатӣ. Аз тамоми шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳиш карда мешавад, ки барои гирифтани рақами қайд давлатӣ барои мотосиклҳо ва скутерҳошон ба шӯъбаҳои ба қайдгирии маҳаллишон муроҷиат намоянд. Вобаста ба ин санад ва ҳам бо таваҷҷӯҳ ба афзун гардидани шумораи чунин воситаҳои нақлиёт дар кӯча ва роҳҳои автомобилгарди ҷумҳурӣ, кормандони Раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ аз соҳибони мотосиклу скутерҳо, мотороллер, квадратсикл талаб менамоянд, ки воситаҳои нақлиётии худро ба таври ҳатмӣ дар бозрасии давлатии автомобилӣ аз қайди давлатӣ гузаронанд. Дар сурати иҷро нагардидани ин талаботи қонун нисбат ба соҳибони чунин воситаҳои нақлиётӣ чораҳои маъмурӣ пешбинӣ